акай дурубшо чун медонем шумо яке аз нафароне ҳастем дар варзиши тоҷик дар варзиши миллии тоҷик ки на ба ҳар кас муяссар мегардад ки чунин марҳилаҳоро расад ва агар рафту ҳамин федератсияи таҷмаф дар замони яъне хурдсолии шумо ки шумо дари толори варзиширо гуфта будем мо чӣ гуна дурубшоро медидем дар ин муддат. Салому алайкум ака. Беҳтарин имрӯз шароитҳои нағз муҳайё кардагиам барои варзишгаро ки ина дар қуллаҳои баланд ба чемпионати ҷаҳонӣ, чемпионати Азия мераванд. И бисёр пешравие ки вақте ки мо машқ мекардем, мо дар хеле вақт, хеле возможност, хеле дастгирӣ набуд ростига. Аз ҳамин сабаб бисёртар бачаҳоро фақат амқа меҳнат кунанд. Тамом вай дастгирӣ ҳаст ҷое ки ҳам хеле ки худаш машқ кунад, результат нишон медиҳад, ҳама мешавад, ҳама шароитҳо муҳайё. Ягон ҷои чизаш нест ки бугӯи тренерҳо нестанд ё ки дастгирӣ нест, ҳамаш ҳаст. Просто сахт машқ кардан дар кор, результат додан дар кор. Хеле ки имрӯз бачаҳо бо медали тиллову биринҷӣ омаданд, уже номбардорӣ кардан, номбардории ватан, фахри падару модаршон беҳтарин. Бо дастгирии таҷмаф каниш накард. ҳозир ҳасуд намехӯрем ки чӣ баъд шумо дар замони ҳамин хурдсолитон ҳамин таҷмаф набуд? Не, рости гап ака, ҳар як чиз аз замони хича, чизе ки гузаштаг мумкин пеш оянда чизҳои нағз бошад. Мо набарот хурсанд ки на замони мо да набуди бачаҳо да ҳастанд, набарот пешравӣ. Ман барои пешравии ҳар як ҳамватани худам набарот хурсандӣ мекунам. Пешравии ҳамватанам, пешравии давлатам, и пешравии мо аст. Ҳар як чизе ки пешравӣ мешавад, ин модам фоидаш мерасад. Мо хурсандем рости. Албатта ҳамун марҳилае ки шумо қарор дорем, фикр мекунам ба сухан гуфтан хеле мушкил аст ки ба ӯ дараҷа инсон бирасад. Вале чӣ қадар вақт лозим аст, чӣ қадар машаққатҳоро бояд тай кард ки ҳамун марҳилае ки шумо қарор дорем онҷа да бояд бирасед. Акр рости ака мо муқаqqид результати калон надорем. Манзури саволи дар он аст ки мисол агар бигӯям ки Шаҳоб фикр намекунам ягон сарояндаи эронӣ аст Шаҳоб. Вале Дорубшо Намботов гӯям аввалин дараҷа ҳамун суҳбати шумо бо Дановаид мерасад ва рақобатҳои шумо пеши назар меояд. Ҳамина чӣ гуна шумо ба даст овардагӣ? Чӣ машаққат аст умуман дар варзиш тамрин кардан? Ҳама қашан метавонам бигӯям ки ягон чизе ки нест так мушкилӣ бигӯям ки намешавад, кори намешудани нест. Ҳама чиз орзу кардан, тренировка кардан, машқ кардан, дисциплина, тренировка, ҳамаш мешавад. Ҳамин чизе ки мехоҳам, ҳамин одамизод чизе ки мехоҳад кард, агар ки ҳамун чизи хостагиша барои ҳамун кор кунад, ҳамунро як рӯз не як рӯз ба даст меорад. Ва ин чиз аллакай дар исфофилам яъне ки вай шуд. 5 сол нашид, вале имрӯз рафт ҷавон шуд. Беҳтарин ака. Албатта чун мусоҳибаи шуморо мебинанд наврасон ва ҷавонон ва нафароне ки дар толори варзиши машқ ва тамрин мекунанд, ба гуфтаҳои шумо, ба ҳар як суханҳои шумо, ба ҳар як амалҳои шумо яъне ки таваҷҷӯҳ доранд. Ва имрӯз чӣ гуфтанӣ ҳастем ба наврасон ва ҷавонон? Ба наврасон ҷавонон ки ҳамақа гуфтанем мактаб хонанд, мактабшон хондан спортсмен бояд дона бошад, зирак бошад, на танҳо бо қувва, балки бо сарам кор кунанд. Хондан, ҳурмати калона донистан, бояд фикр кунад ки ҳар вақте ки ҳамун сумкаша мегирад, хона меравад ё ки айзал хона, бояд ҳамеша бифаҳмад ки вақт ҳама чизи муқаддас аст, вақтша сарф мекунад. Вақте ки вай зал меравад, падару модараш ай ӯ умед дорад. Вақте ки ӯ аз Тоҷикистон берун мебирояд, вай уже ба дӯш мегирад як давлата муаррифӣ кардан, ӯ бояд ҳамин чизҳоро ба фикр, ба ақидаш гирифта, сахт машқ кунад, ҳамаш мешавад. Ягон чиз намешудани нест. Сахт машқ кунад мешавад. Беҳтарин варзишгар аз нигоҳи Дорубшо дар ҷаҳони ММА? Ҷон Ҷонс. Аз Тоҷикистон? Ҳамашон беҳтаринанд. Аз собиқи иттиҳоди шӯравӣ ман дар назар дорам, яъне ки одамои пештарара. Устод раҳмати Самим Раҳимов. Мехостам ҳамин савол аз шумо пурсем ки вазъи Дорубшо дар асл чӣ аст? Баъзан мо рости ММА сар кардем дар Россия, то ира гуштинг машқ мекардем дар Тоҷикистон, дар толори Зӯрхона.
ба ҳамин хотир ро вардем ба яъне беҳтарин варзишгарам устод Саймиёна интихоб кардем. беҳтарин. Бисёр завқум дар гӯштин буд. Мо дар ҳамин шароитҳое ки имрӯз ҳастак дар вақти мо набуд. Ростига. Тамом. Аз гӯштини зудо имрӯза киро бештар пайравӣ мекунем? Масалан варзиши ҳамо усули мегирифтагӣ ки ба шумо бештар писанд аст? Рости бачаҳои худмон ҳамаша нигоҳ мекунем ака. Ихе видилият карда наметавонам, намедонам бигӯм кадомиш че. Ман мегӯм ку ака ҳар як спортсмени худмона пешравии ҳар як шуда ман наоборот хурсанд мешавам. Пешравии ҳар як айвор пешравии мо мешавад. Хуб мо ҳам ҳамчунин наметавонем ки масалан бояд спортсменро ҷудо кунем, вале фикр мекунем Обиҷебов бисёр ба техничный, чун ҳамон бо яке аз варзишгари ҷопонӣ рӯбарӯ шуда буд ва бениҳоят як бурандаи 2 олимпиадаро беҳтарин. акай Доробшо, ин суҳбате ки дорем ҳозир ин дар телевизион меравад ва шумо масалан ваъда дода метавонем ки рӯзҳои кай мо метавонем як суҳбати самимӣ оиди фаъолият ва рӯзгори шумо ва як тамрини хубе бо шумо дошта бошем дар толори UFC ҷим. Фарқ надорад ака. Чизе ки шумо бихоҳед. Шумо розӣ ҳастед? Мо мегӯям ку я всегда открыт шоир. суҳбати шодро дар он барнома бохӯем. Тамом ака. Саломат бошед.